мусаллам аст ки варзиш дар ҳаёти инсоният аз ҷумлаи беҳтарин роҳҳои беҳдошти саломатӣ ва пешбурди тарзи ҳаёти солим, инчунин василаи муҳимтарини пайванди халқу миллатҳои гуногун ба шумор меравад. мардумони сайёраи Замин бештар аз 150 сол аст ки ба футбол машғуланд ва ин бозӣ аз замони пайдоиш то кунун як вазифа ва як ҳадаф дорад ки он ба ҳам овардани инсонҳо мебошад. имрӯз ҳатто дар хурдтарин мамлакати олам одамон ба футболбозӣ машғуланд, яъне футбол ҳамчун маҳсули эҷоди тафаккури инсонӣ аз як бозии оддӣ ба омили пайвандгари инсоният табдил ёфтааст. маълум аст ки футбол дар баъзе кишварҳо ҳамчун варзиш маъруф аст, вале он танҳо як бозӣ нест. ин намуди варзиш як падидаи фарҳанги умумиҷаҳонист ки марзҳои миллӣ, монеаҳои забонӣ ва тафовутҳои иҷтимоиву иқтисодиро убур мекунад. ин як варзишест ки ҷаҳонро муттаҳид месозад ва бо забони универсалӣ сухан мегӯяд, ки ба ҳамагон маълум аст, яъне аз кӯчаҳои пур аз мухлиси шаҳрҳои бузург сар карда то деҳаҳои дурдасттарини ҷаҳон футболро мешиносанду бозӣ мекунанд. бо дар назардошти ин пешниҳод дорам ки нақши футбол дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф карда дар Созмони Милали Муттаҳид Рӯзи ҷаҳонии футбол аз тариқи қабули қаъдномаи махсуси Маҷмӯъаи умумии Созмони Милали Муттаҳид расман эълон гардад.